ҳамдиёрон азиз 24 майи соли 2025 қарор дорем дар хонаи бародарамон Собир дар шаҳри Левакани вилояти Хатлон. Хеле ки пештар қайд кардем Собир ба истеҳсоли помидору бодрингу манан гӯшти гӯсфанд чорво доим машғул аст ва бинед ки ҳамаи корҳояшро истеҳсолашро бепартов мекунад, яъне ки ҳамашро аз нав коркард карда ба фурӯш мебарорад. Яке аз коркардҳои кардани ин порӯи гӯсфандговро мубаддал мекунад ба порӯи биогумус. Тагашро бардоред порӯи биогумус ва оҳ ин кирма бине ғавсиша. ҳам бачаҳошам хичон беҳад зиштнокиш хуб аст ака. Беҳад бениҳоят зиштнокиаш хуб аст, бениҳоят. Ин хеле зиштноки ман надида будам қарибе ки ина бинед. ва аз ин пору биогумус истеҳсол мекунад. Биогумусро мефурӯшед ё барои заминои худатон? Барои замини худамонам бад мефурӯшем ака. Тайёраша доред? Не, барои фурӯхтан тайёраша доред? Фурӯхтед. Чанд пули мефурӯшед ина шумо? 3.5 ҳамдиёрон азиз бинед ки меҳнат мекунад, ҳамаи чиро бо пул мубаддал мекунанд, яъне ки зиндагиашонро нағз мебаранд, роҳи зиндагиро нағз ёфтанд. Ана ин биогумус замине ки дар дохили ин ниҳоят нағз нашуда амо меёбад тамоми зироатҳо. Собирҷон, барои меҳнатотон якҷавон ташаккур ба шумо, барое ки халқа ёд метем, меҳнат мекунем. Ба нисбат ба ҳамин коротон халқа чӣ гуфта ният астед ҷавонмардоя? Тавсия метем ки ҷавонмардора ҳамин корро бикунанд. Назар ба химикат и бо хубтар аст. Бе химикат ам бо намешавад. Умуман дар меҳнати ҳамаи меҳнатотон ба ҷавонон чӣ гуфта ниастед? Дар помидор парварӣ, гӯсфанд парварӣ, ҳамаш чӣ гуфта ниастед? Дар ватани азизамон биёянд бачаҳо меҳнат кунанд. Агар ам як сотиқ заминам дошта бошанд, амуро сарфакорона истифода баранд, беҳад хуб мешавад. Мо ҳамин дар заминмон кардаистем мақсад чанд чиз агарото ана чорводорию биогумус ана кардаистем беҳад хуб аст. Обатон ко қинд аст? Обмон аз 750 метр айканал ба насос мекашем. ба бочкамон 13 тонна аст. Авҷа баъд ҳама чизора қатраги қатӣ. Яъне каме расход мекунеду, меҳнат мекунеду, даромад мекунед. Бале. ҳамдиёрон азиз, дар паноҳи худо бошед. Агар ба касе маъқул бошад ҳамин суханони акаи Собир як лайк монед, фақат дашном накунед. Медонам ки баъзе ҷавонмардоҳо ҳастанд. Як подписатсия кунеду ягон комментар нависед. Дар паноҳи худо бошед.